устхонҳои инсон сохторҳои аҷиб ва зинда мебошанд, ки чаҳорчӯбаи бадани моро ташкил медиҳанд ва бисёр вазифаҳои ҳаёта муҳимро иҷро мекунанд. кӯдакони навзод тақрибан 300 устхон доранд. дар одами калонсол бошад, скелет тақрибан аз 26 устхон иборат аст. бо сину сол баъзе устхонҳо ба ҳам мепайванданд, махсусан дар косахонаи сар, кос ва сунмуҳра. устхонҳо як чаҳорчӯбаи сахтиро ташкил медиҳанд, ки бофтаҳои нарми баданро дастгирӣ мекунанд, шаклро нигоҳ медоранд ва ба мо имкон медиҳанд, ки рост истода тавонем. устхонҳо ҳамчун фишангҳо хизмат мекунанд, ки мушакҳо бо онҳо пайваст мешаванд. ба шарофати буғумҳои байни устхонҳо ва кашиши мушакҳо мо метавонем ҳаракат, роҳ рафтан, давидан, ҷаҳидан ва амалҳои гуногунро иҷро карда тавонем. устхонҳо узвҳои муҳими дохилии муҳофизат мебошанд. масалан, косахонаи сари мағзи сар, қафаси қабурғаи дил ва шуш ва сунмуҳра ҳарумағзро муҳофизат мекунад. дар мағзи устхони сурх, ки дар дохили баъзи устхонҳо ҷойгир аст, масалан дар устхонҳои ҳамвор ба мисли қабурғаҳо ва устхонҳои коз, ташаккули ҳама ҳуҷайраҳои хун, эритроситҳо, лейкоситҳо, тромботситҳо ба амал меоянд. устхонҳо анбори асосии калсий ва фосфор дар бадан мебошанд, ки барои бисёр равандҳои ҳуҷайра муҳиманд. устхонҳо аз рӯи шакл тасниф мешаванд: устхонҳои дароз, устхонҳои кӯтоҳ, устхонҳои ҳамвор, устхонҳои номунтазам, устхонҳои сесамоид. устхонҳои дароз инҳо дароз, борик мебошанд ва ҳамчун фишангҳои ҳаракат амал мекунанд. устхонҳои кӯтоҳ бошад, шакли мукааб доранд. устхонҳои ҳамвор дорои сатҳи васеъ ва ҳамвор. устхонҳои номунтазам шакли мураккаб ва номунтазам доранд, ки ба ягон категорияи дигар мувофиқ намекунанд. устхонҳои сесамоид устхонҳои хурди мудаввар, ки дар пайҳо ҷойгир шудаанд. бофтаи устхон доимо нав карда мешавад. ҳар сол тақрибан 10% бофтаи устхон иваз карда мешавад. яъне дар 7-10 сол мо аслан як скелети навро ташкил медиҳем. хурдтарин устхон дар бадани инсон, ки дар гӯши дарун ҷойгир аст, он дар интиқоли ларзишҳои садо иштирок мекунад. бештар аз нисфи тамоми устхонҳои одам дар дасту поҳо мавҷуданд. устхонҳо бофтаи зиндаанд, ки дорои рагҳои хунгард, асабҳо ва ҳуҷайраҳо мебошанд, ки дар афзоиш, нигаҳдорӣ ва таъмири онҳо иштирок мекунанд. сатҳи берунии устхон бо пардаи тунуки бофтаи пайвасткунанда фаро гирифта шудааст, ки дар ғизогирӣ, афзоиши ғафз ва барқароршавии устхон пас аз шикастаҳо иштирок мекунад. пири зону пателла дар кӯдакон ҳангоми таваллуд устхони пурра ташаккул ёфта нест, балки аз пайҳоме сохта шудааст, ки бо сину сол одатан то 10-12 солагӣ устхон мешавад.